Боз чӣ дорем, бародар азиз? Ҳазрат, дархост дорам. Марҳамат. Дар ҳаққи бачаҳои дорам ки модаратон ҳаётанд? Беморӣ дорам. Худованд модара шифои комил, шифои оҷил диҳад. Худо модараки моро зеҳни закию фаҳми комилу ходими Худо дар динаш гардонам мегӯям. Саломат бошед, баракат ёбед. Соат чанд шуд? Ҳазрат, як савол. Як ҳамин чӣ инсон дар Европа ҳамин рӯз ислом омада, шарманди ва ин корро карда буд. Ҷолиб чӣ буд, ҳамин рӯз гуфтанд, ки беҳтарин масҷид дар зиндагии Европа нест. Худо ҳидоятша давом бо исломша, Худованд иззат бахшад. Инҷа да, бародари азиз, ман як тасмими дигар гирифтам. Ана инҷа ду бародар ман бо ҳамроҳш ки вохӯрӣ доштам, номҳошонро пурсидам, номҳошон ки мувофиқ набуд, хостем дар байни шумоҳо номҳошонро масалан тағйир диҳем. Яке бародари азизи мо Ҷумъабой, хоб, ки бисёр одами хубам ҳастанд, Худо хубш кунад, Худо некиш кунад. Ям яке аз бародарои мо аз ҳаматон якай Ҷумъабоям медонем. Номи ин бародара ин хел аст, ки китобӣ нест. Ана вале як хоҳиш доштам дар як ном, ӯ номо мо дар дигар кас мондем. Ман хостам, ки номи бародар Ҷумъабоя, ки бисёр бачаи худаш хайрхоҳ аст, хайрхоҳу ҳамин дӯстдор аст, номша Эҳсон медонам. Номи зебо Эҳсон, бисёр як ҳамин худаш ки эҳсонаш зиёд аст, барои ҳамин номи бародари мо Эҳсон аст. Худо умрта дароз кунаву фарзанде ки ба номи Фирдавс аст, Худо умрша дароз, танша сиҳату, Худованд андешарониҳои хуб насиб рӯҳиш кунаву ҳамеша хонанда Худованд баракат аст. Як аку гӯсфанд мекушанд, намекушанд, ҳеҷ кори мо хонданашда нестем. Мо ҳамин як сунната зинда кунем, ӯ тарафаш дигар оши ҷони шумо шавад. Фақат дашкили да кафе Маҳмаризо буда. Асли хеле ки маҷбур не, маҷбур не. Як бародари дига дар ҳамин ҷо будааст, ки подшоҳ ҳаст, не, подшоҳ нест, я он подшоҳ ҳам номшон мувофиқ нест. Он каса мо ба Молик, номшон Молик, о ҳамон ҳазрати Анас ибни Молик буданд. Молик номи эшон, бачашон ята Темур ном доштааст, ӯра Анас мондем. Барои Темур ҳам ном аст. Худо бародари мора мебинем, ки бисёр ҳавои ҳавоия. Ана Худованд феълша хуб кунаву, Худованд ояндаша мекунаву, Худованд бачаи хубш кунаву ва бисёр насиҳатҳои хубшам кардам. Худованд онче ки гуфтам барои ояндаву беҳбудиш, Худованд аз ҷумлаи бачаакҳои хубу бачаакҳои некш гардона. Омин. Инҷа як чизи дигара имрӯз ман, бародари азизу гиромӣ, аз ҷониби бародаро фаҳмидам дар масъалаи ҳамин гӯштҳое, ки дар инҷо мешудааст. Мақсад, баъзе ҳиллаву найрангҳои зиёдам будааст, хеле зиёд найрангову ҳиллаҳое, ки дар мисол вайрон кардани ҳамин, гӯем ки, луқмаҳои мову шумо. Вақте ки Саъд ибни Аби Ваққос пеши Паёмбар омад, гуфт: «Паёмбари гиромӣ, акун дуо кун, ки ман мустаҷобу даъва шавам, яъне дуо кун, ки ман кай дуо кунам, дуома Худо қабул кунад». Баъдан ҳазрати Паёмбар чӣ шуд? Гуфт, Саъд гуфт: «Аттиб матъамак». Гуфт. Гуфтан хӯрокта ҳалол кун, дуот қабул мешавад. Барои ин баъзе чизҳое ки ман шунидам, акнун шарт нест барои ҳамаи шумо баён кардан, шумо бо бештар инро медонед. Ман бисёри ҳилла ва найрангҳои инро ман намедонам ростӣ, вале ин қадар мегӯям ки додарои азиз, ки бале, тақво кардан бисёр нек аст. Инҷа ман дидам ки ягон залал, халал, ягон мушкилоте барои пайдо кардани гӯшти ҳалол набудааст. Ҳатто ин бозор дадарома, онам ҷо дар магазини халал нависондагӣ ҳастанд. Ин ҳамин хел дуконҳо пайдо кардани гӯшт мақсад осон будааст. Барои ҳамин, додарои азиз, шумо аз ҳаминош истифода баред, аз онош тақво кунед. Хоб, зеро ки он чизе ки мо дар китоб хондему дар мисол фатвоҳо дидем, он ба гуфти имрӯз бародарои мо тамоман инҷа дар ҳиллаву найрангу фиреб, чун дигар барои вайрон кардани гӯем ҳамон луқмаи мо шумо, шумо аз ҳамон магазинҳои ҳалол, додарои азиз, истифода баред. Хоб, то ки ягон зараре дар ҷисму дар вуҷуди мо шумо нашавад. Худо нигаҳбон дорад. Ва ҳамроҳи ман дар ин сафар, бародари азиз, дута бародар мо ки Абдусалому Умар аз Москва омаданд, хайр, ино раҳнамоӣ карданд. Гуфтам на, дигар ба ҳар ҳол гуфтан намешавад, зеро раҳнамоиҳои мо дар Москва бародаро дар онҷо чун кор мекунанд. Ва аз Тоҷикистон ҳамроҳи мо домла Аҳкомуддин якҷой омаданд, имомхатиби масҷиди 65 шаҳри Душанбеам, ки бисёр бародари хуби мо ҳастанд, бародари неки мо ҳастанд. Хоб, дар ҳаққи ишон дуо кунед ки Худованд қадамҳои ишонро ҳасанот, бисёр хайрхоҳ ҳам ҳастанд, бисёр дар ҳаққи шумо ҳам дуоҳои нек ҳам мекунанд. Худованд эшон ҳам дар ҳифз амонаш нигаҳдорад. Аллоҳу акбар. Лаббайк ва алайкум ассалом. Дуруст, ҳамон Маҳди шумо намешавад. Худои меҳрубон ин фарзанди шуморо аввалан ҳамон ғайрату ҳамон ахлоқи ҳамидае ки ба паёмбари гиромӣ буд, Худованд насибаш гардонад, зеҳнша закию фаҳмша комилу худо оянда ҳофизи Қуръону амалкунанда дар Қуръон шавад. Хоб, дар ҳаққи бефарзандо як дуои дига дар ҳама зарурат. Бале, он бандаҳое ки имрӯз айн неъмати фарзанд маҳруманд ва албатта бисёри бисёр иштиёқам доранд, ҳавасам доранд ки дар хонадони онҳо меҳмон шавад, дар хонадони онҳо ин неъмати фарзанд ба дунё биёяд, Худовандо, ба ҳурмати яҳабу лиман яшаъу инасан ва яҳабу лиман яшаъу зукура, Худовандо, соҳиби фарзандшон гардонӣ ва фарзандакошона Худованд ҳусни зебову ахлоқи ҳамидаву дӯстдори шариат гардонӣ. Омин я раббал оламин. Ҳамин кенҷа, кенҷабо ягон маъне дорад? Баъд як саволи дигар барои ин бачаҳое ки бо намоз мехонанум, дар телефонашон суратҳои духтарои. Худо нигаҳдорад. Акл воли шумо бинед, бародар, саволе ки бародар кардан, ду савол кард. Ха, кенҷабои ном нест, ин ном нест, ин нома иҳида. Вале бинед, шумо вақте дастона дароз мекунед, дар дасти аз зани бегона мегузоренуш, пайғамбар гуфтанд ки аз ин дар сари шумо ба як гулмех агар зананд ва дард ёбед, ӯ осонтар аст. Ва вақте ки ин чашмҳои шумо дар ҳамин ҳаромҳое ки дар ҳамин ҷо вуҷуд доранд ё дигар ҷода вуҷуд доранд, вақте ин чашмҳои шумо бояд нигаҳ мекунанд, ба номи Худо, ин чашмҳои шуморо кур буданаш беҳтар аст, ин чашмҳои шуморо бенур буданаш беҳтар аст. Худои нури чашм мегирад, додари азиз. Охир баъдаҳо дар нури чашма зиёд шудан, зебо шуданаш нигоҳ кардани Қуръон аст, нигоҳ кардани як олим аст, нигоҳ кардани як ҳалолҳои Худо аст. Охир чашмҳо вақте ки амро нигаҳ мекунанд, лаззат мебарӣ, ба номи Худо, шармандатарини бандаи Худои. Бисёри бисёр бадбахтӣ, додари аз ин чиз дур бошем. Охир ахир надорад. Ҳамин касе ки инро нигаҳ мекунад, нигаҳ мекунад, ахир худаш кӯфтӣ мешавад. Медонед, анами ахир вақте мебаро, кӯфтӣ мекунад. Ин чизо мумкин нест. Ани бачаҳое ки мераванд, ани стриптизу баро ба карда, инамё майда майда худо шуморо бибинед, чӣ мешавад? Ин охираш ҳамин додари азиз. Баъд ҳамиш намерасид, ака, ҳамин ҳамаш буд, бо хелиш бо пайдо шавад, бо шарманда мешем ба худо. Накунем ин корро, гӯш кунем. Чизо бисёр чизои ҳароми, чизҳое ҳастанд, ки ризқона мебанда Худованд, нуртона мегирад, файзтона мегирад. Охир чӣ бадбахтиҳое ба сартон меояд?